ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Агентства ТВ. Имрӯз 9 апрели соли 2026 сол навори хонаҳои арзон ва арзонтарин навор кардем. Тамошо кунед. Иншоалло ки маъқултон мешавам. Навор дӯстон пашти ним соатай просто хонаҳоро бисёри бад қабул кардем. Хонаҳои арзонам, хонаҳои қиматам, яке хонаҳое ки тариқи кредит ҳам ҳастанд, навортон мекунем. То охир дӯстон сабр карда тамошо кунед. Баъдан барои реклама WhatsApp мегзорам. Чизе ки дорен WhatsApp мадарои ки ёки омада аз пеш хушрӯ кардан навори зур мекунем, дар реклама мегзорем. Навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунем. Салому алайкум дӯстон азиз. Кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. Навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. Омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ дӯстон азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? Дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ Telegram канал шудага бача азиз. Силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами Telegram канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳаста, нигоҳ кунед. Квартираи фурӯшӣ масоҳаташ дар 45 метри квадратӣ кардагиай. Яъне ки общи 45 метри квадратӣ перегородка кардан, ду комнаташ кардиян. И дар киҷоай дар Душанбеҳай, дар Зарнисорай, наздики поликлиникаи 14 астку дар амуҷа. Мега ки нархша 360 000 бугу бародар Савдо ТВ, бо иншоалло муомила дора. Рақамош рӯи экрантон 0004 занг мезанен. Чихеле ки дидестен, ина калидорош, деволош, кухниш, банияш, хоб ҳоҷатхонаш ҳамаш хушрӯак кардагӣ. Хулоса ремонти хушрӯ кардан ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ беҳтарин вариант дӯстон. 360 000 сомон муомила дора дӯстон. Ду ҳуҷра 45 метри квадратӣ. Марамат лозим боша, занг зада хатом пурсон шем. Ва дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигие ки ман дина наворш кардам. Ин ҳами хонаай ноҳияи Хуросон дар Уяли қарор дора. Наздики масҷиди Калонда дӯстони азиз. Шоҳроҳи Душанбе, шоҳроҳи Бохтар, лаби роҳи Калондай бародар азиз. Ана ҳами хона дар бараш 1 гектар замини хоҷагӣ дора бо дӯстони гиромӣ. 10 сотиқ замин бо 5 дар хона барашда 1 гектар замини хоҷагӣ. Оиди вайшам метонен маслиҳат кунен. ҳозирашта 670 000 гуфтестанд. Дута рақам дасти WhatsApp-ро экрантон. Пеши мактаб, масҷид, магазин, бозор, садик, обсвет, ҳуҷатош сатвоиза, наздики шашлики хуҷандӣ, хулоса ҳама шароито ва ҳамаи хизматрасониҳо ҳастанд. 670 та фақат 10 сотиқи 5 хона дӯстон. Ана бо оиди 1 гектара ҳам зангза далши масиҳат кунен, маъқултон боша. Агар аз думи канали мо муроҷиат бикунем бачаку азиз. дӯстон боз квартираи фурӯшӣ ҳаста, нигоҳ кунед. Ду комната квартира дар этажи 17-ай. Ду хонаи фасон. Масоҳаташ 59 метри квадратиай. Дар Зарнисор, Зарафшон, дар доми Мастерок ай дӯстон. 275 000 сомон. Доми Мастерок бо чизу чорааш савдо мешавад. Рақамошам рӯи экрантон ҳастали маълумотшам мегирем дӯстон. Этажи 17, 59 квадрат, 275 000 сомон. Аз думи канали мо дӯстон занг занед. дӯстони азиз, боз хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки дар наздикии бозори Кушониён, анами бозори Кушониён бача азиз.
шаҳри Душанбе, территорияи ватанасос, маҳаллаи Армуғон, пеши завод, яъне ки дар пушти хона заводи калон вуҷуд дорад. масоҳати замин 6 сотиқай, обши 5 дар хона, ҳавли стяжка, дариҷа 5 хона. боз аз ин тараф дӯстон азиз барои 4 дар хона плюс боло бо этажи дуюм расчёт гирифтагиам дӯстон азиз, яъне ки проекти беҳтарин. нарх 1 миллиону 500 ҳазор сомон. боз иншоалло муомила дорад дӯстони гиромӣ. агар лозимтон бошад аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. 1 миллиону 500 ҳазор сомон боз савдои соз дорад бачаҳо. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар этажи якумай. масоҳати 40 квадрат дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе 410 ҳазор сомон нархаш. рақамҳои 63 ва 63 занг мезанед. масъалаи кухни ина як хона, обши 2 хона 40 квадрат, 2 хонаи майда. ремонтошам фасон кардагӣ дар этажи якум бачаҳо. нигоҳ кунед, беҳтарин вариантай 410 ҳазор сомон занг бизанед. бародари азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз 3 сотиқая, 2 дар хона дорад. 280 ҳазор сомон нарх дорад дӯстони гиромӣ. калидор ванна. хонаи якум мега 5x4, дуюм бошад 4x4 аз лои блок сохта шудагӣ. об свет ҳаст. магазин, мактаб, аптека, духтурхона, кухни, ошхона дорад. наздикии хонада ҳаста. ино қарорам дорад дӯстон азиз. қарор ҳаст. сохтмонам мега 5 сол пеш кардем, кредит намешавад. суми нақд 280 ҳазор муомила дорад. бародари азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира ҳастае ки дар этажи якум. масоҳаташ 35 квадрат дар колхози Россия, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад дӯстони гиромӣ. 375 ҳазор сомон плюс боз 18 квадрат дига подвал дорад дӯстони азиз. 18 квадрат подвал, 35 квадрат якум этаж, подвалаш падарка. 375 ҳазор сомон муомилаи соз дорад. анаи дӯстон, варианти беҳтарин ай. хай лозим боша рақамҳои 53 ва 13 да занг занен, масъя кунем бигиренаш. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восеҳ, деҳаи Ибрат, 4 дар хона, 4 сотиқ замин, 240 ҳазор сомон нархаш бародар азиз. мағоза, мактаб, беморхона, аптека, масҷид ҳамаш наздикай. ба райони Восера дусомона раҳай. срочно мефурӯшем. 240 ҳазор сомон нарх мондем. муомила дорад. аз калидор ки дар омаден, тарафи дасти чап як хона, тарафи дасти рост як хона,
дар канечка ахирда 2 хона, обши 4 хона. Далши маълумот дӯстон занг зад бигиринеш. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира астае ки дар этажи 13-ум 45 квадрат метр масоҳат, 2 хонаи фасон дар ноҳияи Сино, дар Душанбе, Зарафшону Зарнисорда қарор дорад. Ина масъалаи бания дӯстон. Банияш ҳуҷҷатхонааш аддени, кухни аддени, 2 хонаи аддени бардор азиз. 433 000 дар этажи 13-ум марамат занг занен. дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки ду этажаҳай дар шаҳри Бохтар Ждановскида қарор дорад. дар Заргар Жданов мегӯянд ку ана ҳамонҷо. дӯстони азиз, 3 хонаи 21 сотиқ замин дорад, 650 000 сум арзиш дорад. Мактаб 1 километр, масҷид 500 метр, гирдаш маҳкам, об ҳастае, свет ҳастае, магазин дорад, 500 метр дорад. ҳуҷҷатош 100% алишӣ ба квартира дар шаҳр боша. агар хона 2 тақсим мешавад дӯстон, ҷое ки савдо, ҷош ҷои зурай, барои бизнес кардан беҳтарин вариантай. забори бетония дӯстон, марамат 650 000 сомон. иншоалло ки муомила дорад, занг занед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар этажи 4 масоҳати 62 квадрат дар ноҳияи Сино, 104 микрорайон, шаҳри Душанбе, 415 000 сомон. дӯстон, 2 хонага этажи 4, 61 70 метри квадратӣ 2 хонага када мешавад. бино қарор дорад дар 104, канечкаи маршрути 15 ва 17. якум бино аз сари роҳ дӯстони азиз, сари роҳи калон. бино аз 16 ошёна иборат буда, дар ошёнаи 4 аз мо қарор дорад. айни ҳол корҳои котлаванӣ рафта истодааст. бисёр арзон намешавад. мошин қабул мекунем, рассрочка кредит дода мешавад, харидори аниқ муомила мешавад. марҳамат дӯстон, 62 квадрат 415 000 сомон занг бизанед. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, ҷамоати Чимтепа, кӯчаи Гулпарвар. хоб, 2 хонага 55 сотиқ замин, 580 000 сомон арзиш. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрантон. аз талим маълумотша гӯш кинед, гап мезанем. аз бозори деҳқон тақрибан 3 километр роҳ масофа дорад.
сари роҳи калон мактаб масҷид дар қарибиш ҳастай. свет доимӣ об дора кам таракак таъмир мегардусон гирдаш маҳкам дарвоза дора документҳои 100% дора тайёрам дӯстон азиз. сертификати хариди фурӯш ҳастай. калидор кухни бания ҳастай. нарх боша агар дӯстон 580 000 занг занед. ва дӯстони азиз боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар этажи аввал масоати 24 квадрат дар докай дар шаҳри душанбе 400 000 арзиш. райони шоҳмансур ноҳияи шоҳмансур док 2. хуб дӯстони азиз ремонтош хушроак кардагӣ як хонагаҳай 24 квадратай 4 этажный дом дар этажи якум дӯстон қарор дорад. 400 000 сомон. далчи маълумот занг занед. дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи файзободай дар сентр қарор дорад. доми 5 этаж хона дар этажи сеюм як хонагаи 33 квадрат 350 000 сомон. нархаш бо чизи чорааш ду рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. мактаб масҷид магазин беморхона аптека ҳамаш наздик. об дора свет дора доимияи ҳуҷҷатҳои 100% дора ремонтҳои дараҷаи олӣ дора. 350 000 сомон. боз арзон мешавад. марамат занг занед. дӯстони азиз хонаи назди ҳавлигӣ дуэтажа ҳастае ки дар шаҳри кӯлоб деҳаи меҳробод қитъаи 2 пеши дарвоза 4 сотиқ 6 хона 400 000 сомон. дар дохили ҳавли об дӯстон. ду та рақами дастӣ якта ватсапи соҳибхонаро экрани шумо метавонед дӯстон маълумоти бештарша бигирен. проекти фасони замонавӣ 3 хона дар поён 3 хона дар боло дӯстони гиромӣ 6 дар хона обшӣ. баъдан дар дохил ҳастай баняву ҳоҷатхона дӯстони гиромӣ. хуб беҳтарин вариант барои харид кардан гирдаш маҳкам завори баланд дарвозаи фасон. далши занг занед дӯстон тамошо кунед.
ва дӯстон азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар этажи 14-ум ай бародаро азиз, 44 квадрат духонагаҳай, ремонташ фасон, баняву ҳоҷатхона отдельный кардагӣ, этажи 14, Душанбе, ноҳияи Сино, 400 000 сомон нарх. Ремонт фасон, аббой, пол, аббой, яъне ки кухни, гарнитура, ремонтҳои дараҷаи олӣ, хоб наздикии мактаб, масҷид, бозор, садик, шароитҳои хуби зиндагӣ, дӯстон азиз, лифт, ҳама тарафа хулоса хона қоида шатӣ. хоб кафел, баъдан аббоёи фасон 400 000 арзиш дора, бо муомила дора, марҳамат занг занед. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлегӣ ҳастае, ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстони гиромӣ, дар деҳаи Шаҳристон, назди дарвозаи Душанбе, яъне ки шоҳроҳи Ваҳдат Душанбе аст ку, ҳамин қарибии дарвозаи Калон дай. дӯстони гиромӣ, ай Душанбе биромадан мебурӣ, вақте ки мебурӣ тарафи ягон 500 метр мегзарем, тарафи дасти рост мешавад. Чорхона 7 сотиқ замин, 780 000 сомон нарх. рақамҳои соҳибхона, рақамҳои ахири 6060 аз нуми Сауду ТВ дӯстон муроҷиат карда метавонен. лайкотон монед, дар канали мо подписатсия кунед, дар чӣ маълумот оиди хона пурсон шуд бачаҳо азиз. дӯстон азиз, мошини фурӯшӣ Mitsubishi фурӯшӣ ҳастае, ки солаш 2000 ай, шаҳри Душанбе, 52 000 сомон нарх. бензини холӣ, объёмаш DVD коробка, механика, ду рақам WhatsApp, якта дастӣ рӯи экрантон оиди хона мепурсен. муомила мегам мешава 52 000, пробегаш камай кам гаштагай, расходаш камай надора пашти, расход яъне ки ҳам кам трек электрикишай. ҳуҷҷат то 06-26 ҳастай, пашти 1.5-2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. дӯстон 52 000 сомон, марҳамат занг занед. ва дӯстон азиз, боз хонаи назди ҳавлегии фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки дар Душанбе, дар политехникум, дар деҳаи Чортут аст ку дӯстон, Чортут да қарор дорад, дар ноҳияи Сино. 4 хонаву 2.5 сотиқ замин масоҳат. бози ма далҷи бо хонаҳоро абзор мекунам. бинем бародари азиз, ин ҳаминҷа хонаи мо, ан ҳамин дарвоза обши дар 2.5 сотиқ замин, 4 хона кадан 550 000 арзиш мондан, ки бо муомилаи соз дорад. дӯстони гиромӣ, марама мактаб, масҷид, магазин, беморхона, аптека ҳамаш ҳастай. централни точка гарячи место мегӯям ку бачаҳо азиз, марама далҷи зангза пурсон шед. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлегии навбатӣ ҳастае, ки абзорш кардем дар Душанбе, дар назди мошинбозори кӯҳна буд ку, яъне ки наздикии деҳқонбозори Гипраземда қарор дорад. аз ҳаминҷа ба деҳқонбозори Гипразема пиёда 9 минут роҳай, 9 минута роҳ пиёда. мактабшам масҷидшам қарибакай, 3 минута мактаб ё ки масҷид, 3 минут яктагаш бо 6 минута хулоса.
ки празен 55 сотиқ замин 2 хона 920,000 сомон арзиш. ду рақами дасти WhatsApp рӯи экранатон аз нӯми канали мо муроҷиа кунед, иншоалло бо муомилаи соз мешавад. дӯстон чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, ҳамаша навор кардем. ана бо далчи ма WhatsApp мегзорум рӯи экрани шумо. чизе ки дорем роӣ кунед, иншоалло ки навор мекунем. ҳамин дастое ки десен ишора кард нишон дадем, ҳамин дастаи Саудо ТВ дӯстон хидмонем. мақсад рафта навор мекунем, ҳатто омада оиди ҳамаш дар WhatsApp мо муроҷиа кунед, иншоалло ки кортон дӯстон худо хоҳад ҳал мекунем. бардор азиз ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.